просто абу гӯшку бадихат шаҳром ба ҷои 7 зан гирифта аллакай ҷудо шудааст ва имрӯз бо ҳамсари ҳамисам ҷавоб тагирифт бас неса дига дарси даро медиҳад. ҷанги шумову шаҳрёри давлат чӣ сабаб шуд, чӣ нофаҳмӣ буд, ки мо то имрӯз намедонем ҳақиқаташ? як дӯстатон қоил шуд, ки шаҳром ба беморие гирифтор шуд ва аз пайи тавбати ҳамон фикр мекунам, ки рейтингатон дар замин аст. Ин гапи ман не, гапи бисёр одамое ки баҳо медиҳанд. ин бонуе ки дар ин ҷо мебинед ки аз банк пул гирифта истодааст, ин тахмина мебошад ки бисёри шумо мешиносед. Ногуфта намонад ки тахминаи Али Серебни директори ширкати Фабелик аст. ба ғайр аз ангуштарини иттилоъ бо шахсоне ки активни кор мекунанд бо тахмина метавонад ки тӯҳфаҳои бисёр аз даст тахмина қабул кунанд, ҳамчунин чандин роҳхатҳо ба саёҳатҳои дигар давлатҳо. Шумо ҳам мехоҳед ки мисли тахмина бениҳоят маоши калон ба даст биёред ва ҳамчунин чунин тӯҳфаҳоро ба даст бигиред. Ногуфта намонад ки ватсапе ки дар рӯи экранҳои шумо марҳамат муроҷиат кунед, кора дар муддати кӯтоҳ ба шумо мефаҳмонад, син сол фарқ надорад, аз шумо танҳо як телефону интернет. худи ҳозир пайваст кунед, дар муддати кӯтоҳ шуморо ба зинаи директорӣ буда мерасонад, мисли худаш дар як моҳ соҳиби 50 000 сомон мегардед. ба шумо барори кор рақамҳо дар рӯи экран. салом тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. Инак фурсат даст дод боз дида ба дидор расидем. дар барнома бо шумо ҳастам журналист Рустам Азимӣ. Меҳмони барномаи мо ҳастанд овозхони бисёр ҳам маҳбуб ки миёни ҷавонон хеле ҳам номдор аст, Шаҳроми Абдуҳалим ҳастанд. боварӣ дорам ки Шаҳроми Абдуҳалим муддати зиёд аст ки дар барномаи мо меҳмон намешуданд, муддати зиёд аст ки мо ӯро ҷустуҷӯ мекардем, беному нишон буданд ва билохира бо дархости зиёди тамошобинон имрӯз меҳмони барномаи овозаву овоза дар кӯча гапи тоза гаштанд. хуш омадед Шаҳром ҷон. Шаҳром, аввалин саволи мо шурӯъ мешавад ки 8 моҳ дар куҷо будед? чаро аз худ дарак намедодед? дар ягон кунҷу канор шуморо на стористоятонро медидем, на як навгониҳоятонро. сабаб чӣ буд ки намедидем? салом дуруди хидмат баъри тамошобини канали шумо мерасонам. зиндаву сарбаланд бошем. мухлиси азиз зиндаву сарбаланд бошем шуморо. ростиам ҷо дем хай ки навигарӣ камтарак шидем ки дар инҷо мегӯянд ки агар инсон пулаш тамом шавад хонашин мешавад. шояд бепул монде? не ҳоли соли 2024-25 тамоман он Шаҳроме ки мо мешинохтем, фикр мекунам ки рейтингатон дар замин аст. ин гапи ман не, гапи бисёр одамое ки баҳо медиҳанд. худатон чӣ мегӯед? чӣ як диди ман ки дар ман инстаграмда кам фаъолият дорам. фаъолиятимон бисёртар дар ҳамун шабакаи ютуб аст. пеш дар як моҳ 3-4 клип мебовардем. ҳозир дар як моҳ як клип мебарем. ба фикрам бас ҳар як сармоянда як характери, як равияе интихоб мекунад ки ҳамон равия ки мардум хуб қабул мекунад. дар хондани кадом мавзӯъҳо мардум шуморо бештар хуб қабул карданд? ошиқӣ. равияи ошиқӣ. ошиқӣ. як сармоянда ошкоро қоил шуд ки вай ман будам ки Шаҳром манманӣ мекарду, мақсад аз паси ман просмотр дошт. акнун бубинед худатон, ҳамун гапи ҳамин сармоянда ҷой дорад? не ман фикр мекунам ки ҷой дорад, барое ки бо ӯ будан миллион просмотрро фикрам ки ҷамъ карда будем. имрӯз бошад ман намебинам. не як моҳ сабаби туи маъракаҳо бисёртарак шидага, ҳамин сабабам мешавад ки ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ кам фаъолият кардистам. туи маъракаҳо бисёр мешавад, банкетҳо бисёр мешавад. пеш вақте ки ҳеҷ киё намешинохт, мо фақат кӯшиш мекардем ки барои мардум шинохтан дар як моҳ мумкин то 3-4 клипам мебаровардем. ҳозир мардум мешиносад, мо фақат айпаи чӣ мегӯянд хирсандиҳои мардумем. ҳамин ҷиҳат навигариёрам камтарак шидага, лекин иншоаллоҳ кӯшиш мекунем дар як моҳ ӯзи якта кардистем, кӯшиш мекунем ки дар як моҳ 2 клип рорем, агар мухлисои мо дастгирӣ мекунанд. вақте монетизатсияи ютуб аз байн рафт, бисёриҳо банкрот шуданд, тарки кор карданд. Шаҳром, ман боварӣ доштам ки шумо замоне пули зиёд мегирифтед аз ҳисоби монетизатсия. вақте ки монетизатсия мурд, шумо ҳам банкрот шудед? ман мегӯям ки вақте ки монетизатсия мурд, ман аллакай чӣ мегӯянд тарки санъат кардед? не, равияра полни напартофтам, дуюм равиярам дар хидм гирифтам. ман фақат трек мехондам, аҳамият дошин. ҳозир сурудам мехонам, сурудҳои туёна мехонам, сурудҳои ошиқӣ мехонам. барои ҳамин қадар ман вақте ки ютуб монетизатсияш махкам шид, ман метавонистам ки туи маъракаҳо бирам бигзаронам, консертҳо бирам бигзаронам. мешид зур буд.
шаҳром ба ҷои 7 зан гирифта аллакай ҷудо шудааст ва имрӯз бо ҳам сари тоқаш. Муҳоҷирони азиз, ҳуҷҷатҳоятон буд шудааст, намедонед ки ҳуҷҷатҳои худро сари вақт дар куҷо тақ кунед. Ман ба шумо як одами боваринокро тавсия метиҳам ки 2 сол шуд бо мо ҳамкорӣ мекунад. Ширкати Баха метавонад дар як муддати кӯтоҳ рафта ҳуҷҷатҳои шуморо дар хати санъат гузаронда шуморо ба манзилатон расонад. Занг занед фақат. ҳамин гапҳо асос дошта? Не. чӣ хел ба мо хабар расид ки аз ин зан ба ин зан ҷудо шуда бо оиладор мешавед? шумо бекорем, ҳарчи омаданатон мегирам. ба мо хабар дурӯғ мерасонад. аз садамаҳо ҳарф мезанем. ҳамин соли 2024 фикр мекунам ки соли шумо набуд. бадбахтӣ бадбахтӣ. соли буд ки мо дар 2024 се бор авария шудем. чӣ сабаб мешуд? сархуш будед? нӯшидагӣ будед? Не, дар ҳолати ман худам зарулиён не. Ман як бориш зарулиён будам, ду бори дигаш пассажир будам. ростем 2 рӯз пеш авария кардем. ҳамин 2 рӯз пеш? дар куҷо чӣ хел ҳодиса рух дод? дар Қуллонтеппа. ака намехоҳам маълумоти параша барасонам, барои ки дар оҷа мардум намедонистанд ки мо ҳасти бисёрем дар даруни мошин. неки як 2 рӯз пеш беҳад садамаи вазбин дар Қуллонтеппа кардем. аки 2025 мешавад. кӣ ҷароҳати вазнин бардошт аз дӯстон? як дӯсте ки баъд намешиносем шумо дасташ шикаст. ҳаймо камтар чӣ мегӯям лат хӯрдем, камтар маиб шудем. тамом. ҳай худованд. шаҳром мегузарем ба бахши саволҳои дигар. се репери хоксор. се репери хоксор. конкретни гап зан, хеле вуручат накун, ҷурабозӣ накун. дазл. беҳтарин. 2 нафари дигар. рейкл. беҳтарин. боз айзик. ин фикри шумо. чаро шон нест, ралик нест, навик нест? шумо хоксор гуфтем. чӣ инҳо хоксор нестанд? ҳамистам ҷавоб тагирифти бас нест, дигар дарси дарон медиҳад. як сарояндаи беҳтарин ки ҳам суратуаш ба шумо маъқул аст, ҳам салом алейкаш. закия. закия. ин фикри шумо? агар ягон дӯсти наздикатон, хусусан ягон нафаре ки дар соҳаи ҳамкасби шумо аст, ба ягон мушкилӣ дучор шавад, ба шумо занг занад, ёрдам мекунед? агар дӯсти наздик боша мекунем, агар дӯсти наздик набоша шояд накунем. шояд занги телефонашро набардоред. шояд занги телефонашро. шабакаи телевизионие ки ҳамавақт дар муҳити хонавода шумо тамошо мекунед. дадаҷон нарасед, боғристон омонед. беҳтарин. тарабхонае ки ҳамавақт шаҳром дар он ҷо мерад, хӯрок мехӯрад. читируста. Чи? аз ин гапҳояш бармеояд ки ягон бор нарафтааст. Читируста. бале. актёри муваффақ дар Тоҷикистон, дар назар дорам актёри ҷавон. актёрҳо бисёранд, вале аз нигоҳи худи шумо кадомаш маъқул? Сироҷиддин просто абу. гӯшкӯ бадихат. гапи надорам, ака барои актёрид, барои тарзи гапзанид, барои ҳама ҷиҳата молодец ака. зинда бошӣ. филми беҳтарин аз нигоҳи Шаҳром? қисрима. тамошо мекунед? Кам. барои чӣ кам? мақсадам бекор мешам, тамошо мекунам. қисмати ҳамин 20-умаш баромад, тамошо кардед? камтар акш тамошо кардам, камтар кор буромад, тарзи шо тамошо кардагӣ нестем. ҳамун гапи абуя ёдтон омад? Не. духтарака гап мезанад ки? ака дидам мақсад ёдам меомад, ай куҷо дар ёдам меомад. чӣ то ба дар соати 12 шаб меоям хонаи мардум, мегирам як хонаш мебуронем шаб, мегирам барнома мебуронем шаб. савол дигар. ду овозхони честние ки ҳақиқатпараста. дар ҳама ҷо мебинед гапаш ҳақ аст, ягон шайтонӣ намекунад. ду овозхон. умиҷони бурҳон кеш. ташаккур. се блогери беҳтарин ки барномаҳояш ёки кору наворҳояш ба шумо маъқул аст? ғолибшоҳ, фавик, гулноза хоҷаева. ташаккур, фикри зур. саволи дигар.
як гурӯҳи ҳаҷвӣ беҳтарин дар кишварам. ғарибшо компания. Ташаккур. Саволи дигар. банке ки ҳама вақт аз он ҷо метавонед ки бемаҳол пул гиред. Powerbank. Чӣ гуфтӣ? Душанбе Сити. симкартае ки дар телефонатон ҳама вақт истифода мебаред. Мегафон. мегафона муштариши? Ташаккур. саволи дигар. шаҳром, қисмати сеюми барномаи мо зарбулмасалҳо. бояд ҳозир ҷавоб бошед. агар сустӣ кунед шумо бой медиҳед. омодаед? забон донед? ҷаҳон донем. хубӣ кунун? дар об парту. сад задани сӯзангар? як задани оҳангар. нияти нек? нияти нек? ними давлат. аз ту ҳаракат? аз кеш баракат. фарзанди хуб боғи падар? фарзанди бад қаравли бо. на сих сӯзаду? на кабоб. об дар кӯзаю? ташналабон мегардем. ман тут мегӯям? меробед. кӯдак азиз? модараш аз ӯ азизтар. мо дар чӣ хаёлему? рустам азимӣ дар чӣ хаёл? аз гавҳора то ба гул? донишон. сари хама? шамшер намебирам. ташаккур. тамошобинони азиз, ин буд барномаи мо. дар барномаи мо меҳмон буданд шаҳроми абдуалӣ. боварӣ дорем ки барномаи мо ба шумо маъқул шуд. инак то барномаи минбаъда хайр. зинда ва сарбаланд бошед.